Ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми YouTube, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми дураи ватан, нафарое ки Саудо ТВ-ро ҳар рӯза тамошо мекунед. Имрӯз 25 ноябри соли 2025 сол ҳозир мо дар ноҳияи Восе қарор дорем. Ноҳияи Восе, хоб ин адрес бачаҳои азиз Қурбоншаҳид мешава. Баъди Қурбоншаҳид агар шунавида бошед, ферма, баъди ферма Даҳана мешава бачаҳо, деҳаи Даҳана дохил ба ноҳияи Восе мешава. Ҳамин хонаро ман абзор мекунам, пешниҳодтон мекунам, тамошо кунед. Бениҳоят хонаи зур, нархи дастрас, шароитҳои беҳтарин дорад бачаҳои азиз. Фақат одамое ки мисол серози хардиён занг занед. Ай ҳамиҷа дӯстон, то ҳами мактаба аз ҳамиҷа 150 метр дур мактаб доранд. Мактаб аз синфи 1 то синфи 11 мехонад. 200 метр дуртар медпункт дорам бачаҳои азиз. Медпункт ҳастай. Масъалаи шароитҳои зиндагии хона зурай бачаҳои азиз. Ис бестем бача. Ин ҳамиҷа хонаи имрӯзаи назди ҳавлигии мо савдо мешава. У тараф бестем бачаҳо ки подписчикои ма шуморо набина бу. Хоб инҷа дӯстони азиз дорои 3 дар хона, 8 сотих замин, гирдаш маҳкам. Абзорш мекунам, тамошо кунем бачаҳои азиз. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Дарвозаи 3 метра. Таги дарвоза бачаҳои азиз, нигоҳ кунед. Ин ҳамин ҳолат кардагӣ. Таги дарвоза. Боло криша. Боло хона. Чӣ хеле ки ҷара мебинем бачаҳои азиз. Обши масоҳати заминаш 8 сотиха ташкил мекунад. Як тараф, ду тараф, ҳав тарафаш каси мегира бо маҳкам мекунад. Эҷа хонаи мо. Эҷа хонаи мо бачаҳои азиз. Ина. Дар эҷа ов. Гуфтем ку шароитҳои зиндагии зурай бачаҳои азиз. Ҳарчанд ки у тараф кӯҳнима ҳам боша барои молу ҳолу кардан ва зиндагии зур. Ина оваш. Ов дора дӯстон. Ов дора. Ина. Ов дора. Хоб хай мактаб, масҷид наздик, масҷидам наздик, медпункт мактаб 150-200 метр дуртаракай. Хоб ҳавли ҳамин ҳолат кардагӣ. Ма шуморо қисми дохили хонаҳоро нишон метам. Дар оҷа временка, мисол якташ ошхона, якташ баня, якташ кухни, якташ оғил кардагио просто тахтаҳош мондагӣ ҳастай чораш дора нафа. Чиз чораш ҳамаш ҳастай бача. Мегирен хай маҳкам мекунен, зиндагиро сар мекунен. Шароити зур дӯстон азиз. Аз таги дарвоза хона якма нишонтон метам, тамошо кунем бачаҳои азиз. Анаи хона якум. Лайко хати паддержка мекунем навора. Анаи хона якум. Ремонти фасон замонавӣ кардагӣ, барои зиндагӣ кардан тайёрад. 1, 2. Хоб 3 бача муша. 1, 3 ба 6. 18 квадрат ҳамин хона бачаҳо. 18 квадрат. Ина фасон кардагӣ хушрӯ. Потолоки бениҳоят зур. Чӣ хеле бо. Абоёш хушрӯак абой. Таги хона стежка. Стежка кардагӣ таги хона. Ва потолоки фасон. Дар инҷа дӯстон як хона. Як ба як бар як хона. Ҷурамо ова бикаш бисёр нарава. Хоби ҷака бо хонаи дим бачаҳои азиз, нигоҳ кунед. Дар инҷа як хона, ду хона, инҷа калидорча. Анаирам агар хона ҳисоб кунем мешава бачаҳо. Хеле маҳкамаш ширен агар обши 4 хона мешава уҷа қатӣ. Таги подвалай ки бо нишонтон метем. Ин халадени. Анаи хонаи дим. Дуюм хона бачаҳои азиз. Ин ҳамин ҳолат. Люстр, пардаҳош, қулино, пардаҳо. 1, 2, 3. Анаи хона бачаҳо 3 ба 6 ай. 18 квадрати хона. 3 ба 6.
Видесен фасон хушру обои плинтусо потолок холино тиреза пластик тиреза хонаи зур инҷаш чӣ бошад стяжка бад кафела инҷа хонаи сеюм хонаи мисол печка мондаги барои зиндагӣ кардан хонаи сеюм нигоҳ кунед бачаи азиз хонаи фурӯши сеюм ин хона чанд ба чанд бошад бесуси бес як се ба 6 ишам 18 квадрат ин дӯстон обши 54 квадрат се хона 54 квадрат хуб телевизор печка кондитсионер инҷа бо печка ҳолат масъала иҷа бачо ина иҷаш ҳамин ҳолат иҷрам телевизор ай вақти гармӣ мешавад дар иҷа бо салқинак местен та агар подвала нишон дем баъд қисми аслии корда мегзарам барадар азиз ҳамин ҳолат ҳавлиш калон фасон хушру 8 сотих замин дӯстон азиз ина инҷа тапчаниш меган чӣ меган ин барои шишта мисол қисми подвал таги калидор подвал буда ин дӯстон подвал як хусусияте дорад ки инҷа салқинак мешавад хай худто медонед ина подвал чанд ба чанд бошад як 2.5 даста подвалаш ина дӯстон азиз озод мисол мегардад дарунаш мисол сарахав намекунед озод мегардед ачкош хай хулоса хеле у тараф чӣ ёда бурем ошхона анҷомхонаро нишонтон будам ами пряма ҳоҷатхона ҳай дӯстоно иҷада чанда боша якта дута сета чорта нигоҳ кунед ба семенблок кардаги болош пӯшондагӣ нестай савдош мекунем гуфтан напӯшондемаш чанд ба чандай 1 2 3 ба 4 дӯстон азиз 3 ба 4 ина 3 ба 4 ба семенблок кардаги димишта мерем инҷа полни стяжка кардаги мисол пагаки амира маҳкам ам каден ягон шифир мебурорем штоби чӣ нашавад ҳар нашенда расчёт гирифтагиам ина инҷаш 1.5 ба чанд мешавад 1.5 ба 3 ба мо инҷа ягон чӣ мекунем ягон банияш мекунем мисол ина инҷаш ҳозирашта хай тапак мондан борониам саршид ку бачаи азиз инҷам калом дастай афҳмам 5 ба 2.5 ё ки 3 хай инҷа чорумаш бачаи азиз нигоҳ кунед инҷа чакдон дора хоб барои хӯрок пухтан ҷои дег мондагӣ хай семенблоқати тайёра кайда ами фикр мекунем ами гирифта ягон 20 000 аз худ мекунен просто зур мешавад 2.5 ба чанд боша иҷа 1 2 3 4 2.5 ба 6 бача азиз 2.5 ба 6 дидесен ин ҳамин ҳолат ҷаша хай мегирен маҳкам мекунен мешавад фони бузур одамое ки мисол барои молу ҳол кардан шавқ ҳавас дорен ку було хай кӯҳнима ҳай барои молу ҳол карданам зиндагӣ мақсад соза мешавад яке агар молу ҳолам накунен ов ҳаст охи овай мактаб 150 метр масҷидам наздик хоб бо масъалаи медпунк ҳар як деҳа медпунк дора ку пешам мактабда мегам медпункам дорем ин тараф маҳкам у тараф маҳкам ина проекти хонаро бинем бачаҳо ай берун медурем дарвоза мешава бари дарвоза як хона мешава дар иҷа мисол 2 хона калидор хоб тагиш подвал болои подвал бо як хона чанд хай диден дӯстон азиз чӣ хел шароит буд ин ҳамин ҳолат дӯстони ма бошен нархи ҳамин хона бо маслиҳат бача азиз рақамҳои соҳибхонаро мегзорам бо маслиҳат савдо мешавад ман як нарх мондам рости гап ака гуфт ки зуд чӣ чахчах кунем хати харидоро ягон муомилаи соз мекунем савдош мекунем меравам
бачако лайкотонро монен, ҳамин лайк монен, ай тарафи шумо дастгирии калон баҳри Сауду ТВ мешавад. хай комментара кунен, хона ба чанд сум арзанда ҳастай, шумо коммент кунен, соҳибмулк бо иншоалло мефаҳмад ки ҳамин хона чанд сум будастай. як бор дига адрес: хонаи наздиҳавлигӣ масоҳати 8 сотиқ, дорои 3 хона, тагиш подвал, ошхона, анҷомхона, мисол баняву уҷаш ягон дегдонхона 4 та дариҷа савдо мешавад, нарх бо маслиҳат. баъдан барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, чизе ки доред дӯстон, дар ҳамин ватсапи рӯи экран, ватсапи Сауду ТВ рақамои ма ҳай. ҳамихеле омада хонаҳотона навор мекунем. зинда бошед инсон, сарваланди хона буд бошад. имрӯз 25 ноябр буд. Сауду ТВ бо шумо бача азиз.